Дӯстон азиз, ассалому алайкум. Мошини арзунтар мегуфте ина, бачаҳо, ВАЗ 2115, солаш 2006, моторш боша 1.5, пробег иш 232 ҳазор. Мошинча тенҷ, дар тарафҳои Москва. Занг бизане, бачаҳо. Алш под выкуп, ягон чӣ намешавад, фақат наличный. Нарх қимат нест, 105 ҳазор мега, шояд бо чӣ меган арзун кунад. Документош ҳамаш 100% тенҷ, ба номуд мекунад, бачаҳо. Кадмед ки чӣ меган харидани ҳамтари мошини арзуна, ки мотор ҳамаи чиза ина съёмка карда мондагим, дурустари суратошан. Занг бизане, аз нуи Бобоҷон ашураш салом биге. Бачаҳои мошини арзунхарак, ина занг бизане, ВАЗ 2115. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.